Ассалому алейкум, духтарако, созен назен саломатиё хуба. Ина боз пеши апай бида омадагем видеои ваъдаги. Ассалом, боротон омадана? Ина духтаро боро ҳама бисёр омадиян, вақт набуд, одам бисёр натонистем нишон додам. Марамат ина двойкои фасон омадага. Чанд смаю? Ва чихе хушру духтароира бинем, чихе дароза на брукошон кати двойка духтаро 200 сомон барои шумо беҳад расветкои хушру доран. Сангчошон Сваровски хичон аз зону поёнай дарозай ва то 60 размер астай. Бисёриё брукошам хушруа, бисёриё ами двойка мехостанд. Марамат бисёриё двойка размери калон мехостанд. Ина апай бида барои шумо овардай. Биёен духтаро нархошон 200 сомон. Ина касе ки оптови мегира апай бида оптовишам дора. Размерош ҳаст. Диден ҳатто то 62 размер дуруст мегира. Духтарако бозори Корвон тарафи Тило бозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апай бидара ҳама медона. Бо ба ҳар ҳол як бор дигар такрор кунем. Ва паёбидаи қай хушрувай чанд сумай? 300 сомон новинка. Аҷоиба 300 сомон королевский велюрая и остиноша бинен духтаро бовар кунен ҳами қахшруи расветка дора або. А размерош чӣ хелай? Диден ҳозирашта то 56 ҳастай, 58 дуруст мегира, лекин ба наздики то 62 мебиёя. Ина расветкаҳош марҳамат беҳад стилиш фасон. Ино аму 1600 ман авор гирифта будум ку духтаро копия люкс шай. Марҳамат нархшон 300 сомон. О чихе нас бо арзон мешудай духтарако 300 сомон ай бо арзон меша. Сангира тозагиша бинен и гулкориша бинен. Хо чихе хушру духтаро размерора метонен пайдо кунен. Серишам фасон о серишам фасон. Ина дар ҷои апай бида ягон ҷо рафтанда чихе хушрувая ту ягон ҷо рафтанда сабзи талха баргушку тамоман фасон. Ина марҳамат каседа дар кораи материалошда гап нест. Сангчоша диден оригиналай духтаро бо биёен ай пеш як бор бинен. Мустакамакая сангош мана пеш апай бида биёен. 13 дарвозаи Корвон тарафи Тило бозор 8 қатор. Ҳама медонам бо ба ҳар ҳол як бор дигар такрор кунем. Қаишам хушру духтарако ира биден новинка болои новинка ҳамаш бори фасон ҳамаш пашифои Дубай духтаро ҳам материал хушру я намуд блес дора ай пеш ҳам сангоша хушру задагиам духтаро нигоҳ кунен чихе фасонча задагиаи сангош дига цветошам ҳаста апай бида апай бида и расветка дора або чанд смай нархиш 280 сомон. И свети серишам биден чихе хушру духтаро размерош чӣ хелай? Размер то 58 та ҳозирашда омадагай, лекин рӯзҳои наздик дигар размерошам мебиёя, размерои калонош. Марама духтаро беҳад интихоб васе. Баданай хушрува и қайш хушрува духтаро ира бинен мана ва ира бинен духтаро фасончаяй мана марҳамат киртаи хушру беҳтарин хушругиш о қана омадаста, лекин шумо биёен духтаро маъқултон мешава. И чандай апай бида 300 сомон. Ай дига цветош ҳастан? Ина ай дига цветам ҳаст духтаро ягон ҷо рафтанда варианти беҳад хушру даятон боша. ҳамино медонен дубайскиёша ман шумода нишон дода будум. Ина бинен пашифша овардиян мана оригиналош 1000 сомон ай апай бида пашиви хушруша овардай 300 сомон барои шумо. Я бор остинша нишон тиям то 58 размер аст. И сангира диден чихе хушру задагиай. Марамат духтарако расветка бисёр дора. Шумо метавонен биёен ай пеш биёен бинед. Ина диден чихе фасонча аҷоибот мана марамат ҳатман пеши апай бида биён. Ана шоколадни бишку воима мана духтаро ина чи и цвет маъқулай сона чи мисол дига цвет ҳамаша дар ҷои апай бида меёбен. ҳозир бори нав ки ҳаст ин нест якум бор шумо дар навор гирифтестам духтаро нигоҳ кунен тамошобино беҳад фасон 300 сомон. Марамат бо инора ҷудогона дастранҷикашон мемонанд шумо бинен.
духтарако пашифои Дубай дар ҷои апаебда омадай нигоҳ кунен ҳамун 1600 сомонара апаебда 300 сомонаш овардена. Ира бинен чӣ хел хушрӯча материалшам анавайшам сангчошам фасон нигинчошам мустаҳками хушрӯ королевский велюр ҳозирашта ду рангай духтаро леки дигар рангошам медроя ҳатман биёен тамошо кунен мана марҳамат ҳар ду цветошам хушрӯ моделош аҷоибот 1600 сомон 1600 гуфтестам 300 сомон ҳамун моделои 1600 сомон мана касе духтаро барои оптови мегира ку ин нархҳо ҳамаш арзон мешава апаебидара ҳоҷат ба шиносоӣ неста мисол ҷошона 1000 бор гуфтагием леки бо ба ҳар ҳол ина 13 дарвозаи корвон тарафи тиллобозор 8 қатор иронбико чандан 250 сомон бо арзон меша королевский бамбук мулоим ғавсака гармака духтаро чандта цвет дора мана рангош бисёр омадагиай леки нигоҳ кунен иҷода ҳозир амия се рангша нишон метиҳан тамошо кунен мана ин моделаҳо хушрӯ гирифтасиам барои скромния хушрӯвай мана модели универсальная духтаро ҳам занҳо мепӯшанд ҳам мисол духтарако метавонанд пӯшанд беҳад фасончаяй ванклифтотон хушрӯ ванклифтотон чанд сомияй ина ванклифт 280 сомон шуда ҷои апаебдада бо арзон мешава расветкошта бо гап нест расветкои хушрӯ доранд ина расветкоша болода биненда 42 то 56 ҳастай кирпични ҳастай ина цвет буд бирзовый ҳастай мана кирпич ҳаст фисташкови сиё ҳастай ҳар душам боияй ҳар душам фасонай духтаро марамат ванклифт гирифтанӣ бошен модели беҳад хушрӯ дар ҷои апаёбида марҳамат духтаро медонум сиёш аҷоиба сиёш бо фасони бадай духтаро марҳамат метавонен биёен ай пеш бо хутон бинед размерора ҳамаша пайдо карда метавонен ина вечерни платьёи фасон оварда паёбида нигоҳ кунед духтаро чӣ хел хушрӯ духтагай барои дар туй пӯшидан ягон ҷо рафтан варианти беҳад фасон 280 сомон диден духтаро нархшам нархи нақс аз ин се расветка омадагай сангошона фарқ мекунанд ана рангошон аз ҳисоби сангошон фарқ мекунанд беҳад хушрӯан екем духтуш аҷоиботай духтаро танада фасони бад меиста нархшон 280 сомон мана ин моделша бинен ина ванклифт ира бинен модели новинкаи ванклифт будаи духтаро марамат метавонен бо апаёбдада нависен мефаҳмонанд тона ёки биёен пӯшен бинен духтаро маҳқултон мешава аҷоиб ҳами курта чӣ хел нағзая ира бинен духтаро и чанд сума иқанақс духтаро диден королевский велюр королевский бамбук ҳамаш нархш ягая мана духтаро диден қафасонаи сабзи закияша биден духтаро воймай бадай 250 сомон акция бо арзон меша беҳтарин духтаро диден аҷоиб хушрӯ духтаро бо арзон мешава 250 сомоне касе ки барои савдо мегирад духтаро барои савдо бо арзон меша оптови арзон меша духтаро биёен ана нигоҳ кунен расветкоша я бори дигар нишонтон битим диден цветош чӣ хел хушрӯчай танаданам хе чӣ хел апаебдаози пӯшидагиай ку танаданам хе хушрӯ меиста размеро ҳаст барои маълумоти бештар рақамошонам ҳаст дар экран нависем ва духтарако нигоҳ кунен о рӯз амира оригиналоша навор гирифта будам 1400 сом буд ина биден апаёбида шумода пашифша оварда чанд пулай 250 ва иқанас 250 сомон мана ҳамун боло рангои амоай қа хушрӯи рангошоне духтаро бинен барои ягон ҷо рафтан варианти беҳад фасон пашифи Дубай инаму куртои 1400 сомара мисол копия люксуш ира ҳам материалш хушрӯ ҳам фасонаш аҷоибот
تا 60 размер меёбен. бисёриё размерои калон мекобад. ина биёен апа бида ҳама намуд размеро вардагиатона ҳаста. ҳатто куртое доранд ки то 62 размер ҳастай. бозори Корвон тарафи Тилло бозор 16 дарвоза 8 қатор ҷоя апа бида. ина занҳои азиз касоне ки размерои балшимерка мекуфтан размерои то 62 апа бида фикри шуморам карда бинен то 62 аз ана моделои фасон шумода курта овардагиам чанд смай аз 46 то 62 ино 250 сомон 250 сомон материалошон ҳам королевский велюрай ҳам королевский бамбук иҷа чанд модел аз нишон метем 280 сомон нархошам нархои беҳтарин то 62 тақрибан то 120 кило то 130 кило одамда мешавад размер мана бинен чихе ҳам расветкошон хушру ҳам духтакаш фасон ягон туй рафтаниен ина фикри бисёр намекунен миёен пеша паё бида 280 сомон киртай тайёри хушру мегирен духтаро 250 беҳтарин бо 250 сум кардан мана ям хушруад чашми зулайхора ина моделиш духтаро ира остинош клёша диде новинка нархш 280 ишам 250 ишам 250 сомон беҳтарин мана 250 сомон ҳам рангошон фасонаи ҳам размерошон духтаро чӣ хеле гуфтан размеро то 62 ҳастай остинакош фасон будай некем мана духтарако остиноша бинен аҷоиб мана ҳам сиёҳш аст ҳам сабз ҳама цветош ҳастай дар ҳақиқат ҳам интихоб бисёр ассортименти либосои апа бида беҳад зиёдай духтаро медонам ки аз ами размери майда сар карда то великан размери фасон метонен ёфта моделои фасон марамад духтарако биёен ана ин модели занҷирак аз инам то 62 ҳаст материалш королевский велюр духтакш аҷоибота мана пешакаш хеле утюг баринай духтаро диден дастакашу резин материалш королевский велюр расветкошку тамоман хушру ира бинен фасона то 62 размер меёбен материал ай таҳташ вай дора блески хушру дора хулас ай пеш биёен да я бор бинен маҳқултон мешава аз ям сиёҳ будая мана иям ами пашифи дубай духтаро марамат нархи ино чанда япабда ишам 250 сомон духтаро успед кунен озирашда бори навай ҳам размер ҳам расветка озирашда меёбен 250 сомон нархи донае касоне ки опт мегиранд бо арзонтар мешава иқа куртаи хушро оварден апаёбида и чанд пулай ҳам халад омадай ҳам куртаи чанд пулай 300 сомон духтаро ай расветка омадаги ай бовар кунен расветкаошам хушрӯи бад будай ина 300 сомон королевский велюр ай королевский велюр сангчоошам тозаи фасон иҷада чанд намудуш омадагай иша нишон додем алакай дига цветоша ана ине ки ҳозир нишон додестем моделиш дига хелай ина марамад иқа фасонай бовар кунен ҷоя паёбидада як қариб я 20 намуд новинка омадагай беҳад ассортименти хушрӯ омадагай биёен ай пеш бинен ира бинен ишаиш фасонай ишаиш да фасон мана инаи цвечам хушрӯа гликабуд мана марҳамат 300 сомон бо касоне ки опт мегирен апа бида шумода арзон мекуна ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор духтаро 16 дарвоза 8 қатор ҷои апа бида беҳтарин куртои фасон шуморо дар иҷа интизорай о беҳад нақс духтаро аз номи мо ки гап заден арзон мешава мана ино ҳамун моделои 1600 сомаяй ҳозир боша апа бида ина 300 сомон кардагай и байшай паши бошай аз ин бо расветка аста размеро ҳамаш ҳаст духтаро марамат пеш апа бида биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор 16 дарвоза 8 қатор шуги кутора бинен ам болохдагиёра чандан болохдагиё 230 метр бай болора унам шуан духтаро нигоҳ кунен 230 сомон кардаган лавои доманшона бинен ранг дорада як тезур дига хуб болора диден органза пар аҳа аё ҳамашон 130 мишидан духтаро аксияи беҳтарин нигоҳ кунен анам қисми болора диден 130 сомон я намуд материалшон хушва у болош не фақат исо ваям 130 ангор иёшам ана ангоркоям
هم هایی سیزونی هم نه اینا هم 130 سومون اسپید کنن پیش اپای بیدا بیاین بازار کاروان طرف تیلو بازار 13 12 8 زمین چند خشتون اینا نگاه کنن انا اینا موچه دیدن دخترو اینا مودم فاستون 300 سمایه بله این 300 سومون مرحمت 6 تا رنگ اومده گه 6 رنگی فاستون دیگه فکر نمیکنن که کجا برام کرده ما بدوزم بهترین وریانت در جای پای بیده این کاردیگان های فاستون دخترو در جای پای بیده اومده خبر داره نگاه کنن همه پشیفای دوبای دیدن چه خوشروچه یا چند پولای 280 سومون نرخشون هم گران نیست دخترو تنه در عجایبات میسته اینا برای یگونجا رفتن وریانت های بهترین 280 سومون تننگیتون چیه؟ این نور هم 280 سومون کرده نه نگاه کنین چه خوشرو دخترو اینا میشوه بالا پوش بریم پوشن میشوه کرتا بریم پوشن خچه توقع به حد فاستون مایترالش دگاب نیست کارالفسکی ویلورای سانچوش سفاروفسکی بعد این نمود هست یا چندن 250 سوم کردن اینا را عکسای کالون دختره کو از فرصت استفاده برده حتما بیاین پیش اپای بیده تو 60 از میر بده دیدن دست بید کوشه با چه خوشو چند منه اینا هم میشوه که ما بالا پوش بریم پوشن میشوه که کرتا بریم پوشن خوشو چه که استیناش بینین همش سانچوی سفاروفسکی اورو دادش دیگه سانچو کتی منه وانکلیفت خلاتش هم اومده یا 300 سومون دخترو تا 58 размер هسته اینا میتونن بیاین پیش بینین انا بعد نه پالیموشون خوشروی پای بیداره بسیار خوش کرده بودن منه بسیار اومدن نیافتن اینا اومده دختره کو بیاین هم размерش هم رسبتکوش هسته یوزرشته بیاین تنه خوشروی بد میسته رنگ نمون 1500 ابایو میسته دخترو انا زنجیرکو 200 سومون ای تا 60 размер داره دخترو بینن چه خوشرو میتوه عجایب فاستون من تنه دکو با فاستونی بد میسته 200 سومون دخترو размерو هسته میدونم که بسیاری خیلی چیزای خوشرو را размер کلون میکوون بیاین نفر بیدش مونده آوردگی размерو را مرمت فقط یک رنگ مونده این اوریجینالش دخترو 200 سومون یک رنگ فقط مونده رنگ خوشرو نکن همین چه فاستون دخترو یک برک بیننده اینا یگان جو رفتنده هم قواریانتی فاستون چند سمایی؟ این ارزون شده 550 500 450 سومون اینا 550 500 سمره 450 سومون کردن یکی فاستون ای بالا کرتو میپشن خوشروی بد دخترکو واریانت فاستون این سنگاشون مستحکم هیچ نمیشه مخش فاستون ای با پایبیده مخش دگاب نیست بعد این تنش خوشرو یک برک پوشن بازی تنه را میپشن بیننده دختر و محقولتون میشه از اینا سنگ چه نشون تیم اینا هم زیچ خوشرو زدگی هم مستحکمن هیچی نمیشون ماتریالی تنش بینن چه خیلی دخترو به حد خوشرو بعد تگموش بینن حتی تگموشون هم خیلی کرشنیا داره فاستونک размерش همش هسته چی طوری که گفتم دخترو تنه را با وایمای بد میسته من ایره بینه نه در حقیقت هم تنه دا خوشرو بایی گفتی گپا عکسش دیگه دخترها 450 سومون اینا 550 500 بود اینا مرمت بیاین مشاهدین عزیز در جای پای بیده این چونین هم خیلی انگورکوی فاستونی در روز خوشرو اومده چند گلش به حد فاستونای کاردیگان من نگاه کنین ماتریالشا در حقیقت هم بسیار انتظار بودن دیدن 300 سومون در جای پای بیده دخترها سیزونی همین نوعی هازی بیاین راحت میکنن ایره شوشتاشتا میپشن هیچی نمیشه از این ورادنگدارش حضیرش دست لیکن کپشوندارش هم میبیه ای قرص کش رو وای مرا دخترها هم گلای فاستون آوردگی تو نپای بده هم размерش بهترین размерو یا نه اینای ویلویتو دیدن ای با کپشونش سنیمایشی هرمیس دخترها 220 سومون با ارزان میشه دیگه سویتاش هم هسته من ای سویت چه بینه چه سویت چه خشروی من سب بوکک جای پای بداره همه میدونن با به هر حال تکرار میکنیم بازاری کاروان طرف چیلو بازار 13 12 8 قطار بیاین بینن اینای سویت چه بینن همش سویتاش فاستون دخترها همش خوشرو محقولتون میشه
я бор буд танада пушен ку махкултон мешава. Ана жимпирои гулдори турки ино чанда напавида? 280 сомон шункад. Ва нигоҳ кунед духтаро апая бида инора 280 сомон кардагай ҳамаи инаминам расветкои хушруш ҳастай марамат биёен бо айпеш як борак бинен боварӣ дорам ки шумода маъқул мешава мана сери светли сери торик шоколадный саус хулас ина кабути фасон сиёҳ ҳамаи цветош ҳастай духтаракои азиз нигоҳ кунен иқа безрукавкаи хушро вардаи апаё бида барои шумо нигоҳ кунен кожани тигри баъд медонед ғавса какая друнуш аҷоиб хушрува ида тарафа будай бо нигоҳ кунен и тарафаш тигрияй а и тарафи дигараш сиёҳ я намуд фасонай маҳқултон мешава айпеш як борак биёен бинен и тарафшам бо киса доштаи ина марҳамат беҳтарин вариант дар ҷои апаё бида ҳам сабукакай ҳам хушрувай кожаш ҳичи намешава бовар кунен фасони бадай 300 сомон барои шумо духтаракои азиз биёен то 60 бо размер будай диден бозори корвон тарафи тило бозор 13 дарвоза 8 қатор ҷои апаё бида иқа тедиёи хушровардаи апаё бида чандай нархаш аз ин чанд ранг омадай ай и тедио ина тедиои оригинал бисёриҳо мепурсанам хеле палточора дар ҷои апаё бида омадагиай нигоҳ кунен астаракдори хушрӯ 300 сомон бо дигар рангошам ҳастай я намуд ғавса я намуд хушрӯи айпеш диден ҳатман маҳқултон мешава ана бинен духтаро ира либосои мисол бруклам ка чизо катиам пушен хушрӯи куртои милли катиам пушен аҷоиб хушрӯ диден чихолдорак ғавсаки хушрӯ размеро чи хеле апа бида стандарт ҳами то ҳами 52-54 мешавада духтаро ина ҳами қафасонай маҳқултон меша духтаро як борак биёен айпеш биненда боварӣ дорам ки писандтон мебиёя инаи кардиганоям хушрӯа остиношон сангчадор украшениядор вай дора диден капюшондоракай материалошон ғавси хушрӯвай шушта мепушен ҳичи намешава бинен бо хубиш дар чи будай ки то 60 размер астай занҳои азиз размеротонам меёбен бо дили пур биёен пеши апаё бида ҳам капюшондоруш астай ҳам барадникдоруш аста мана вариантҳо ҳаст дарунуш начос касе ки бо оптум мегирад духтаро и санга бинен чиха сангаш хушрӯ мана материалшам аҷоибот касе ки оптум мегира и нархҳое ки гуфтаистем ҳамаш бо арзон мешаванд ина донада 300 сомон оптовиш бо арзон меша духтаро биёен ана модел духтарако ира бинен чихе модели фасони хушро вардаи апаё бида барои шумо беҳад фасонай нигоҳ кунен расветкош глош ҳамаш ҳастай ино пашрифои туркияй ҳамиёра ма шумода 1200 сумаша турецкиша нишон додум ана апаё бида шумода иёра пашрифоша оварда чанд сумай 300 сомон ҳамиқа хушрӯая пеш ғавса какай медонам ки бисёриёнам хеле безрукавка мехостан нигоҳ кунен духтаро материалша диден ғавси хушрӯай ҳичи намешава шушта мепушен ина бо глош ҳам ҳамонода монандае марамат то 60 размер ҳастай занҳои азиз ҳамин сезони ҳамино омадагиам биёен пеши апаё бида беҳад накидкои хушрӯ беҳад намхе безрукавкои фасон овардагиан успед кунед размеротона харидорӣ кунед ира бинен охи ранги ама 1200 сумай леки апаё бидада 300 сумая пашиф шай духтаро копия люкс шай марҳамат беҳад сифати хуб кати духтагиан бо як борак омада бинен интихоб хеле зиёдай ини ду тарафаи духтаро 300 сомон аз ин навор нишон додем ина бинен ваям хушрӯай вая ҳар ду тарафша метонен ки пушен ҷои апаё бида бозори корвон тарафи тилло бозор 13 дарвоза манами 8 қатор марамат биёен хушхабар духтарако ана аксияҳои апаё бида барои шумо нигоҳ кунен куртои 250 сомонара 120 сомон кардан диден чихе хушхабари нағз барои шумо нигоҳ кунен айпачкоҳо кушода мемонанд 120 сомон кадомешам мегирен беҳад куртои хушрӯай инамиҷа ҳамара аксия эълон кардагиан 120 сомонӣ ҳамқа материалакошон хушрӯай королевский бамбук королевский велюр чи моделе дар корайтона 120 сомон анаи ангоркоҳоям ҳастай ангоркоҳош хушрӯ некем шушта мепушен духтаро мана чандта цветш ҳаст 120 сомонӣ
сомонӣ марамад ишашда хушрӯ мана нигоҳ кунед боло пӯш ҳастай кирта ҳастай мана халатҳои фасон ҳастай кадомеша ки мебинед инамиҷа ҳамаш 120 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тилло бозор сензам дарвоза 8-ум қатор ҷоя паёбида духтаро марамад бор бисёра якта ба якта нишон додан намеша духтаро шумо биёен ай пеш тамошо кунед мана халате ки ҳозир нишон додан ку пушташ санг ана ваям 120 сомон ана қисми боло ваям 120 тай ана нигоҳ кунед тамошо бино арганзои қисми боло дайку пардора остинош бепарош пардорош ваёям 120 сомон мана нигоҳ кунед иқа хушрӯчаяй беҳтарин иқдом аз ҷониби апаёбида барои подписчико барои муштариёи анами нуқтаи савдошон ана диден ҳама ангорка ҳама арганза ҳамаша 120 сомонӣ кардаган успед кунед духтарако размеротонам меёбен мана нигоҳ кунед ина халатая халатчам хушрӯа ина духтаро иҷада ҳози двойкаш камтарака леки рӯзҳои наздик аксада инчунин двойка меёранд ина ёшам хушрӯа аҷоиба нархошон 120 сомон марамад биёен бо айпеш тамошо кунед боварӣ дору маҳқултон мешава мана нигоҳ кунед интихоба бинен охи бора бинен ҳам бисёре аст ки вақт дошта бошен духтаро биёен ба ҳазур якта ба якта пӯшида бинен тамошо кунед ана и бизуркавкачиҳора диден аз 250 сомон 150 сомон кардан мана хушрӯака наметиралошон шушта мепӯшен мана 150 сомон духтарако распродажа доставка надора хубтар ин ки худтон омада айпеш тамошо кунед ина диден 120 сомон дарақат ҳам ангоркошон хушрӯаи ҳози айпеш нишон тим як бурак биненда материалша мана диден ҳам қафасонай материалакуш шушта мепӯшен ята мегирен чанқа мепӯшен духтаро марамад ана миш хушрӯа стилош ана мишам фасони бадай духтаро айпеш бинен ҳам скромнияй ҳам наряднияй духтаро метонен пӯшен иҷада диден остинош чанд моделай ҳам клёшуш ҳастай ҳам хеле резинка дора хулас беҳтарину беҳтарин барои шумо духтаро успед кунед интихоби хеле зебо интихоби васеъ дар ҷоя паёбида инамҷа ҳамаш 120 сомон духтаро як ҳафта ина аксия тамошобинони азиз ин буд навори имрӯзаи мо аз ҷоя паёбида боварӣ дорум ки писандтон омад барое ки беҳтарин новинкора паёбида барои шумо овардагиай баъд чӣ хеле диден аксияҳошонам аксияҳои беҳтарин буд нархҳои беҳад хуб кати пешниҳод шудагӣ буд барои муштариё марамад биёен боварӣ дорум айпеш ки диден боро маҳқултон мешава беҳадам интихоби васеъ боқӣ саломат бошен то наворҳои оянда